Дурог мегай хар. Не трогайте, не трогай, не трогай, гражданское общество не трогай. Апе хазор тактиш дундайс. Хамаш морарай гинай. Не трогайте. Да. салом алейкум ба ҳама подписчикои канали юристиҷей. видеоролике ки дар аввали ҳамин видео диден оиди аблава. ма дар ҳамин бора як ду сухан дар доираи қонун гап заданиям. ҳамун нафаро ҳамун кормандое ки ҳамун ҷавона шумо ҳам хеле дастгир карден, и кори шумо бовар кунед ғайриқонунӣ ба талаботи қонун ҷавобгӯрам нест. вақте ки ҳамин хизмат бигем даъвати ба хизмати ҳарбӣ сар мешава, агар ба тарзи фаҳмотар бирем, яъне ки аблава ки сар мешава, шумо бояд хонаи ҳамин ҳар як ҷавонмард повискаро кунед. хонаи ҳамун нафарое ки мисол вай якаписар нест, ё ки таҳсил намекунад, ё ки нигоҳдӣ нест, ё ки дигара дигар. дар ҳолати саркашӣ кардан ай повиска шумо через суд ӯро ҷарима кунед. дар ҳамин ҳолат ман фикр мекунам ки одамои хизматмекардагӣ зиёд мешаванд, барое ки касое ки хизмат нараванд агар ҷаримашон мекунанд. агар шумо ҷаримашон накунед, ҳамихелӣ дастгир бикунед, айраҳрӯ кашак зада ӯро бор кунед дар мошин, ман боварӣ дорам ки сол кам мешавад. хоҳишмандое ки хизмат мекунед мегӯянд кам мешавад. ба ҳамин хотир айрӯи қонун амал кунед, бо беҳтар хубтар. шумо баъзе вообще қонуна нигоҳ намекунед, барое ки дар раҳ рӯ меқапенеш, намепирсен вай студента ё ки намепирсен вай яккаписара ё ки дигар чиз. агар ҳавай худаш ҳамин чизоро дархостам кунад, пешниҳодам кунад ки ман студентам ё яккаписарам ё ки дигар чиз, шумо ҳамуда бовар намекунед, барое ки ҳамин дар видео ҳамун бача ба забони ҳол гуфтааст ки ман студентам, шумо кашак зада ҳамро бовар кардене бурденаш. вай одамай ба фикри ман ки ягон ҳайвон нест, мол нестай ки вай хеле бору мекунед. дар доираи қонун амал кунед. даъват ба хизмати ҳарбӣ хеле нестай ки шумо раҳ рӯ биқапен, сари либоси вай дар танаш бидронен, ҳамаша ҷазир кунен, бигирен бор кунен барниша. дар доираи қонун амал кунед, повискаш рӯй кунед, дар ҳолати наомадан саркашӣ карданаш ҷаримаш кунед, ба ҷавобгарӣ бикашенаш. дар ин ай ҳолат хизмат мекунам. ва ин корое ки мегзаронен шумо, мақсадам хеле дар раҳ рӯ меқапена, дастгиршон мекунед. як шаҳрванди хориҷӣ ҳамин корҳоро агар бина, ба ҳоли мо механда. хуб нест ҳамин кор. ба ҳамин хотир дар доираи қонун бояд ҳама вақт амал кард. мо шукронаи худованд ки ватани обод дорем, ватанмон тинҷай, чӣ хеле ки форамон мегардем. ба ҳамин хотир қонуна амал кардан дар бораи конститутсия дорем. маърамад ина шахсое ки қонуна намедонед, конститутсияро бихонед. кодексҳоро дорем, кодекси ҷиноятӣ, гражданӣ, маъмурӣ, дигар чизҳо. дар паноҳи худо бошем бародаро. дар канали ма юристиҷей подписатсия кунед ва ягон савол боша метавонед дар поёни ҳамин видео ки дар инстаграм саволтонро пешкаш бикунед. барномаҳои нави моро интизор бошед ва оиди интернет гап задем. динамо ки интернет нархаш қимат намешавад. муҳтарам ҷаноби олӣ эмомалӣ раҳмон ҳамин чиза атминид кард. ҳама каса дар паноҳи худо бошед. ҷавоно ҳамеша дар фикри ободии ватан бошед, дар фикри пешравии ватан бошед ва боқӣ паноҳи худо бошед. фикрҳои худона дар поёни ҳамин видео бинависед.